Бар касе рози дилат ро зарраи ифшо макун. Ҳеҷ касеро бар дили худ раҳ надиҳу ҷо макун. Нон хӯрда курнамак туф мекунад бар хони ту. Сабру тоқат пеша бинмо, ҳеҷ гоҳ ғавғо макун. Беҳтарин аслиҳа бар инсон табассум асту бас. Бо лаби бишкуфта бошу ғам махӯр, парво макун. Дӯст то душман ту танҳо мешиносӣ дар сафар. Дар сафар сархам набошу ҳамсарат боло макун. Рӯзе бигзашт, аз зиномаш маълум аст, дигар гузашт. Фикри имрӯзро намову ҳасрати фардо макун. Мард бошу мард мону дур бош аз феъли зан. Бадтарин ҳолат ниёзе пеши номардо макун. Ҳарчи умру ҳарчи давлат дод Худованд, шукр кун. Ҷамшед, ту дар ғами ризқ умри худ савдо макун. Воқеан, ҳеҷ вақт, эй дӯсти ман, эй бародари ман, эй хоҳари ман, дарду ҳасрати худро ба ҷуз